салом тамошобинони азиз, барномаи мо бахшида шудааст ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ риёзӣ дар соҳаи илму маориф. Бо шумо ҳастам Маҳина Абдуллозода ва имрӯз мехоҳам ба шумо каме аз фани ҷуғрофия маълумот диҳам. Хуб дӯстони азиз, сараввал аз он шурӯъ мекунем. Ҷуғрофия ин худ чист? Ҷуғрофия илмест, ки сатҳи заминро меомӯзад. Бо мадади ин фан мо метавонем дар бораи сатҳи замин, кӯҳҳо, мамлакатҳо, дарёҳо ва дигар қитъаҳои олам маълумот гирем. Масалан, олим ва донишманди ҷуғрофидони тоҷик Абурайҳони Берунӣ оид ба заминомӯзӣ усулҳои нав кашф намуда ва ба воситаи онҳо беш аз 600 мавзеъро чен кардааст. хуб дӯстони азиз, оё шумо медонед ки чанд қитъа дар рӯи замин мавҷуд ҳастанд? дар рӯи замин 6 қитъаи хушкӣ мавҷуд ҳастанд: Авроосиё, Африқо, Амрикои Шимолӣ, Амрикои Ҷанубӣ, Антарктида ва Австралия. Авроосиё яке аз қитъаи калонтарин буда, масоҳати он 54 миллион километри квадратиро ташкил медиҳад. Ҳамчунин қитъаи Африқо 33 миллион километри квадратӣ. Амрикои Шимолӣ бошад 24, Амрикои Ҷанубӣ 17, Антарктида 14 ва Австралия 7,7 миллион километри квадратиро ташкил медиҳад. вуҷуд доштани қитъаи Амрикоро бори нахуст дар асоси хулосаҳои илмӣ олим ва донишманди тоҷик Абурайҳони Берунӣ пешгӯӣ карда буд. Баҳрнаварди испанӣ Христофор Колумб баъди 4 аср, яъне соли 1492 аз Испания баромада бо киштӣ аз тариқи баҳри Кариб ба тарафи ғарб сафар кард. дӯстон, ӯ мехост ки роҳи баҳри Ҳиндустону Хитойро пайдо кунад, аммо ба ҷои он тасодуфан ба қитъаи Амрико расид. Тамошобинони азиз, шумо медонед ки ӯ ҳатто тасаввур ҳам намекард ки дар ин самт ҳам қитъае воқеъ аст. хуб дӯстони азиз, шумо медонед қитъаи сартарин дар рӯи замин ин кадом қитъа аст? Антарктида сартарин қитъа дар рӯи замин мебошад. дар паҳнаҳои дохилии ин қитъа ҳарорат аз 25 то 89 дараҷа хунук мешавад. пасттарин ҳарорат дар рӯи замин 89 дараҷа хунук буда, дар пойгоҳи востоки Антарктида ба қайд гирифта шудааст. сипари яхине ки ин паҳнро мепӯшонад 3 километр ғафсӣ дорад ва дар баъзе ҷойҳо 4 километр аст. барфу ях гармии офтобро баргашта ба атмосфера инъикос мекунад. шамоли сард бо суръати 145 км/соат мевазад. ба қавли олимон, дар Антарктида қариб 2 миллион сол ин ҷониб борон наборидааст. хуб дӯстони азиз, оё қитъаҳо бо ҳам монанд ҳастанд? мувофиқати ҳайратангези тарҳи хатти соҳилҳои шарқии Амрикои Шимолӣ ва Амрикои Ҷанубиву соҳилҳои ғарбии Аврупову Африқо гувоҳи онанд, ки дар гузаштаи дор ин қитъаҳо бо ҳам пайвасту якҷоя буданд. ғайр аз ин, олимон монанди сохти геологӣ, бозёфтҳои бостоншиносӣ, олами наботот ва ҳайвонотро кашф намуданд. масалан, шутурмурғи африқоӣ страус ва шутурмурғи Амрикои Ҷанубӣ нанду аслан аз як зот буданд. оё қитъаҳо ҳаракат мекунанд? хуб, ман ин тавр ҷавоб медиҳам: қитъаҳо ҳамеша дар ҳаракатанд. олимон исбот карданд ки ҳар сол қитъаи Амрикои Шимолӣ аз ҷанубӣ ба андозаи 7 сантиметр дур мешавад, яъне уқёнуси Атлантик васеътар ва уқёнуси Ором баръакс хурдтар мегардад. ба ақидаи олимон, баъди 65 миллион сол Амрикои Шимолӣ аз ҷанубӣ канда шуда ба қитъаи Осиё мепайвандад ва Африқо низ бо қитъаи Аврупо якҷоя мешаванд. аз рӯи фарзияи 200 миллион сол пеш тамоми қитъаҳо рӯи замин якҷову пайваст будаянд, як кураи яклухти азимеро ташкил медоданд, ки он шартам Пангея ном доштааст. хуб дӯстони азиз, инҷо барномаи мо ба анҷом расид. орзу дорам ки барномаи ман ба шумо писанд ояд. бо шумо будан Маҳина Абдуллозода. хайр, то барномаи дигар.